ин табақи суманак ки дар майдони дӯстӣ дар паҳлӯи муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ қомат афрохтааст, 30 метр баландӣ ва 16 метр паҳноӣ дорад. ин рамзи арчашакл аз 7 табақи даврамонанд иборат буда мазмуни гардиши фалак ва коинотро ифода менамояд. ҳар давра бо нақшу нигори миллӣ ороиш дода шудааст. гуфта мешавад ки рамзи мазкур аз тарафи иттифоқи рассомони Тоҷикистон омода шудааст ва он соли 2019 дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллӣ дониста шуд. дар майдони дӯстӣ соли дуюм аст ки рамзи суманак бо ин баландӣ насб мешавад. ба фарқ аз солҳои қаблӣ ва дигар манотиқ, имсол дар майдони дӯстӣ дар паҳлӯи ин рамзи наврӯзӣ дастурхон бо дарозии 10 метр ва паҳноии 6 метр ороста шудааст ва он тибқи анъанаи асосӣ ва қадимии ҷашни Наврӯз аз 7 син ва 7 шин иборат аст. тибқи мушоҳидаҳо дар майдони марказии пойтахт ҳамчунин дарахтони пургул, гулҳои рангоранг ва дигар ороишоти наврӯзӣ насб гардидааст. навгони дигар ин девори намоишии гулҳои баҳорӣ бо дарозии 45 метр ва баландии 3 метр мебошад. дар майдон инчунин конструксияи Наврӯз бо курраи замин ва навиштаҷоти Наврӯз муборак гузошта шудааст. хотиррасон менамоем ки тибқи қарори ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии паҳншавии коронавирус, имсол ба ифтихори ҷашни Наврӯз гузарондани консертҳои алоҳидаву ҳаҷмандхӯрд ва мусобиқаҳои варзишӣ, инчунин сайру гашти идона бо риояи ҳамаи қоидаҳои беҳдоштию санитарӣ иҷозат дода шудааст. вале имсол Наврӯз дар Тоҷикистон бе намоишҳои анъанавии калонҳаҷми театрӣ кунондашуда таҷлил мегардад. неъмат салимзода аз майдони дӯстӣ барои Радиои Тоҷикистон.